ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман чун ҳар вақта Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи Бахтовар Сафаров. دیگه با وضعیت خیلی شید موندیم. وضعیت جا نمیشه رفتن؟ نه وضعیت خیلی عکا. мисол чанд гап дар бораи ҳам одам шидагие ва ҳатто одамои пайдо шидан ки ҳам одама угражат кардесан ва ҳам одамда халал расондесан, безобита кардесан шар. акаҷон имрӯз як казан зад борааму чӣ гуфтак ҷалб гурӯӣ кадай. ма гуфтам майк чотада ҷалб рӯӣ мекунем знашид ягон видеои мара дазда ҷалб рӯӣ кадам. мана гирифтам ма дар кошава ҷалб рӯӣ мекунем якала. акаҷон медонӣ ма чӣ дилгир шидам ба худо қасам. мара безор кардиян. занг мезанад ай рӯзе ки ман акаисмат зария қатъи ма сурат гирифт ба худо қасам. сурата дар инстаграм монда дар бораи ами акаҷон ҳам бадбо акаи навоз зибо ҳам ватсапмда ҳам имомда нависондай сурати садои умедай. ва бародаро пеш видеоро сар кардан чун ҳар вақта дар комментария ссилка закрепид шидагие. шумо бо ёрдами ссилка метавонед ки бигзарен дар бурди ҷанговар бозингарро сумкор кунед ва ба промокоди канал метавонед ки бонус ба даст биёред. ссилка дар комментария закрепид шидагие бо промокод. яъне ки бародаро якм сар мекунем аз оне ки Бахтовар Сафаровда занг мезана ва меган ки ту дамо жалоб рӯй кардагӣ, угражатш мекунанд ки биги жалба дар коша мо даже хидмо жалбат мепартоем. яъне ки одди кадаф ҳамон бародаро чӣ гап шидагия видеои Бахтовар Сафарова медиздан дар каналшон мепартоянд. Бахтовар Сафаров касе намедона инами бародари МАЪЮБе ки миёну шикастагӣ ховай ҷогаки мо мудамада канал кушодагием ки ҳамуда мақсад як источники даромад шава. ва видеои ҳам бародара медиздан ва вақте ки ай канали жалб мерава у дизда ида алоқа меброя угражат мекуна ки махн дар коша жалбуд мепартом терипери туда-суда. Кадомам хеле зур астай, зурое ки дизди зур мега соҳиби гоға бастай ма партофтагим жалба. яъне ки канали Бахтовар Сафарова ма сохтагим. ма доступ дорум дар канали Бахтовар Сафаров. Бахтовар Сафаров намефаҳма жалб чия чӣ хел роӣ кунӣ. ма следид мекунам канали Бахтовар Сафарова. каналое ки медиздан ма проверка мекунам аялав жалб мепартам. ма чандин каналда ай канали Бахтовар Сафаров жалб партофтагим. каналоида ки видеои Бахтовар Сафарова диздидагиянд. ҳақтонай хубтон мешава надизден видео. ма дар чандин видеоҳом дар чандин одамое ки мадан мепурсем ки чӣ хел видео кунем яким меон ки аввал ҳаме ки видео надизден видеои худтона партоен. баъд якиме ки нахо одам ҳаме қадар нокас шавад ки бихеза ай видео як маъюба бидиза. хай ягон видеое ки мисол на ранги охирон боре ки мо пеш рафтем карташа мондем ки ҳама одам дар худашда кӯмак шава унав хел видеоша мони майле ба хотире ки худашда ёрдам шава. но дига видеое ки ӯ просто видео карда то чӣ ба мепартой. мумкине ки ту видеоро партой одамо мебинанд ки маъюбай мумкин ту картаи хитамони мисли унав ки буд Дилафрӯз буд Меҳрафрӯз буд ки буд агатага барда тиҷи дабораш видео кард мисли унав метавонӣ рафтор кунӣ. мо як ҷо медонем бароям надизден ва вақте ки диздиден ҳам и хел наглибат нашен ки дизден бо болошта угражат мекунен одама. ма жалбтон партофтагим. касе ки гап дора дар описания даниём ҳастай барои алоқа баромадан. ӯ одама ғам натен. ӯ одамда мо канал ҳӯй кардем ки камтар хубӣ шавашад на ин ки шумо ғамаш битен. ва гапи диюм бой бародар муроҷиат кард дар мо ки барое ки мо пешиш рафтем қатъи мо исмат ай канали ҳамнафас буд ва исмат қатъиян бародар сурат гирифтагиам суратша дар инстаграмаш мепартоя. мегама да занг мезананд ки ту исмати исмат набоши номрои исмата буте. нахо одам қадар тупой боша ки Бахтовар ай исмат фарқ накуна. номрои ҳам Бахтовар ай киҷо гирифти ту дар ҳама ҷо гуфтагия ки номрои исмат ё ин ки номрои Бахтовар. ҳама одам бечора маибай ҷогаки ховай. агар ӯ қадар одамгарӣ дорӣ номрои исмата барои хандаи худ накову ҳамдавхи як кӯмак кун.
ба ҷои оне ки зангш мезани ҳам одама безор карди. Накунем бародарам хеле кор. Аба чам ба дараҷае расида ки ма да алоқа биромад ки ака безор кардем. Накунем хеле. Ва дигар гапе ки ма да хидматам Инстаграм дам хе одам пайдо мешава, хе ҷуръат мекунад гап мезана ки вақте ки шумо хайр карден, имена бахтовар Сафаров мега. Бояд ки нишон намедоден. Якумш ки хайр мекунӣ, равкун нишон нате. Разницаи байни маву ту разницаи калон астай ва мақсади хайри кардани ма разницаи калон астай. Чӣ фарқе байни маву ту? Ма блогерам. Ман нишон метавам кори кардаги ма. Трав нишон нате. Ва нишон додани ма хайре ки дар Бахтовар Сафаров кардем, нишон доданаш сабабаш дар ҳамие ки дар ҳамон видео гуфтагим як нуқта бас аст, агарчи шуур аст, варна чароғ пеши кур аст. Ма дар ҳамон видео гуфтагим ки агар хоҳи одама як рӯз сер кунӣ, ҳамо ранги ту мегӯи ку снимат намекардӣ. Моҳиш те мега, моҳира мехӯра, ҳамо як рӯз сер мешава тамом. Аг хоҳӣ ки ҳам одама пастаяна ё ки муддати дароз сер кунӣ, чангак киште ки худаш рава моҳӣ гира. Ба ҳамон видео ман хостам ки ҳам одам да як чангак тием. Яъне чӣ гуна? Мо вақте ки рафтем пешаш, мисол чанд қадаре ки химон тонистем кӯмакш кардем, видео намекардем, намеомадем, ҳозир дар картаи ҳамон одам ки мо дар видео мондем, ҳамон қасуме ки баъди омадани мо ҷамъ шуд, ҳамон одам да ҳамон сум ҷамъ намешуд. Яъне ки мо рафтем, кӯмакш кардем, чене ки метонистем. Бо картаи худша мондем ки бародарое ки мисол ранги мо омада наметонед, марҳамат гирен, кӯмакш кунед. Кардан. Сабаб ҳамуҷа мо шудем. Ҳаме видеои мо сабаб шуд ки ҳамуда бо далаши кӯмак кардан. Савол туда, ма ки ҳамура снимат намекардам, карташа намемондум, беғарзаи кӯмаки кардаги мо, суме ки дар карташ баъди мо гузарондан, агар ҳамура мегузарондан, не албатта. Бо ихе гап мезана. Мега чӣ ту гуфтанӣ ки и кора худо неу ту кардӣ? Аллоҳ мекуна. ҳамаи кора Аллоҳ мекуна. Бе амри худо меган наларзад як барги дарахт. Гар амр шавад, на шох монад, на дарахт. Аллоҳ мехоҳа ризқи тира метия, но дар кисаи ту просто сум пайдо намешава. Як одама сабаб мекуна, як кора сабаб мекуна, ҳамун ризқа ҳамин хел тариқ мерасона. Мо пеши Бахтовар рафтем, ҳамин рӯзда, ҳамун соатда, ҳамин аз ҷониби ки мешава? Ба хости Аллоҳ мешава, аз ҷониби Аллоҳ мешава, ҳамун гапа, ҳамун кора далили мо медозаву ва ҳамун кӯмак ки мо мисол ҳамуда мекунем, дар ризқи ҳамун ҳаст. Мо сабабгор мешем. Тамом. Мисол дигар рӯзо шумода сум набуд, ҳамун рӯз мо ёфтем, рафтем. Ҳамун суме ки мо мисол ёфтем, бурдем ҳамун одамда, ҳамунро Аллоҳ хостак. Бале. ма вақте гуфтесам ки мо видео намекардем, сум ҷамъ намешид, маънои ура надорад ки ура худо ёрдам накард. Бале, худо ёрдам кард. Худо як чиза сабаб мекунад. ма да гап нишон натен. Ту бояди хел намекардӣ, хайра кардӣ, дасти чапат набина, куни пои ростат нафама. Рав кун, куни пои ростат нафама, дасти чапат набина. Мара гап нишон натен, ма медонам чӣ кор кардисам. Любой одаме ки хайр мекуна, нишон мета, и дар дигаро ибрат мешава ки дигаро фикр нигоҳ мекунанд, и психологист ки худай дигаро ам мераванд ҳамин кора мекунанд. Фақат дар хайри камера мекардаги бадиш ҳамие ки хайр мекунану ҳамин хел гурӯҳи одамо ҳастае ки картҳои худшона мемонанд ва дар пушти ӯ бизнес мекунанд. Эне хелиш безибай. Рафтен хайр карди, ҳар як шумоам ягон ҷода рафтен, ягон одама ба чин дасттон мерасидаги кӯмак карден ва данёи худи ҳамон одами ниёзманда монден, худашда одамо далнеши кӯмак кардан. Шумо ҳам кӯмак карден, ҳам сабаб шуден ки бо дигаро баъди шумо кӯмакш кардистанд. Ягон кори бадӣ надорад. Ва маро дар Инстаграм ёд натен ки ман бояд чӣ кор мекардам, чӣ кор намекардам. Хайр бародаро, карташ дар рӯи экран астае, видео номрош астае ва асобина каналаш, ин бародар дар ма канал кушодагим, каналаш дар описанияи видео астае. Бахтовар Сафаров. Ҳамда хайр. Ва бародаро, картаи бародармон айбонки эс хатай ва
рақами телефон дар и карта привязат кардагия, яъне пайваст кардагия. Касе ки ай Тоҷикистон бигзарона, мисол медона ки чӣ бигзарона. А касое ки через Сбербанк онлайн мегзаронанд, марҳамат бардора тамошо кунед ки чӣ гузаронда мешавад. Дар Сбербанк онлайн картатона интихоб карден, меҷиқен платежи зарубеж, перевод в другую страну. Баъд ира интихоб кардан по номеру телефона на карту или счет интихоб мекунем, меҷиқем Тоҷикистон. Тоҷикистон ки интихоб кардем, дар инҷа банкҳои рӯйхати банкҳои Тоҷикистон мебурад. Дар инҷа мебиёем, меҷиқем эс хата, банки эс хата. Сума мисол ки чанд суме ки шумо мехоҳен перевод кардан, мисол мезанен ҳамун сумтона ва номерои телефони ҳами бародара. Дар инҷа уже номери карта дар кор неста, номери телефонша мезанед. Допустим плюс 990 ҳами бародармона 987 34 34 34 34 34 44. Меҷиқем продолжит. Вақти продолжит интихоб кардем, загрузка мера ва ина бародаро мисол инҷа нишон метад ки карта ба номи Бахтовар Сафаров, Бахтовар Юралиевич С Сафаров, яъне ки ҳамин одам меҷиқин аплатид. Вақти аплатиқин чек мебурад, ҳамун дамда мисол ҳамин сум гузашт рафт. Ин хеле бародаро чанд кас да ки чӣ хеле ки метавона бародаро чикрин ҳамин бародаро дастгирӣ кунад. ҳамон да хай бародарои ма бародарои реални бародарои ма медонам ки мефаҳманд. Мисол инҷа якта нимтам хеле одамои ба фикрам подписчикои левиян, аниқтараш подписчик не левиёам ба фикрам хеле медуроям менависанд. Ва ҳамаи гапҳо майли бародаро ма барои худам медонам чӣ гап занам. Нашуди Бахтовар Сафаров бародаро, мо Бахтовар Сафаров канал накушодем ки дальнейш проблема шава безобита шава. Мо хостем ки канал кушоем шава эфир куна қади бародаро я чахчах куна я чӣ куна, на ин ки ту беномус дурои уро ҳақорат кунӣ, угражат кунӣ. ӯ дар ӯ састаи нестае ки ту уро угражат кунӣ. як бор дига такрор мешава, номеро дар экран мебурояд, дар видео вес мардум магарем ки ба номеро таълиш кунӣ, накунен угражат. Касе зурай, касе проблема дора қади Бахтовар Сафаров, мада бурояд. Даниёи ма дар описанияи видео мондагиа. ҳамда хай шероинар то видеоҳои оянда.